ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн генерал Сехудо эълон карда гуфт ки Хамзат Чимаев нияти бузургтарин ҷангвар шудан дорад ва Хабиб Нурмагомедовро гузаштан мехоҳад. Чимаев бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон шудан мехоҳад ва ӯ аз Хабиб Нурмагомедов гузаштан мехоҳад. ҳадафи Чимаев 2 ё ин ки 3 камарбандро соҳиб шудан ва баъд карьераи худро ба анҷом расонидан аст. ана барои Чима мехостум ки Хабиб ба вазни нимёна барояд. ӯ бояд ки аз варзиш ҳамчун чемпион дар ду вазн меравд, гуфтааст Сехудо. дӯстон, ба фикри худи шумо Хамзат Чимаев Хабиб Нурмагомедовро ҳамчун варзишгар гузашта метавонад ё не? хотиррасон мекунем ки Хамзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер дар турнири UFC Fight Night рӯзи 23 июн дар Арабистони Саудӣ мегузаронад. топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Гилберт Бёрнс бо чемпиони пешина Камару Усман реванш гузаронидан мехоҳад. ба ман идеяи реванш бо Камару Усман писанд аст. дар топ 5 ҳозир ҷангварони озод хеле каманд. Эдвардс бо Билол Муҳаммад меҷангад. Шавқат Раҳмонов бошад бо эҳтимоли калон бо Ҷек Дела Маддалена меҷангад ва танҳо Усман мемонад. ман намедонам ки ӯ розӣ мешавад ё не, аммо худи ман ин муҳорибаро мехоҳам. барои дуюм муҳориба зидди ӯ ман дигар гуна омода мешавам. дафъаи гузашта ман сахт дар ҳаяҷон будам, чунки ин аввалин муҳорибаи унвонии ман буд. фикр мекунам ки ин муҳорибаи шавқовар мешавад. агар ки ман рақиб барои худ интихоб карда метавонистам, пас ман реванш бо Камаруро интихоб мекардам, гуфтааст Бёрнс. ногуфта намонад ки дар якум муҳориба Камару Усман Гилберт Бёрнсро дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра дар муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Ислам Махачев ва Дастин Порье мегузарад прогнози худро дод. мо оиди муҳорибаҳои омехта гап зада истодаем ва ин намуди варзишро пешгӯӣ кардан душвор аст. ҳама кора шуданаш мумкин аст, аммо ҳамчунин мо оиди стилҳо гап зада истодаем. мо ҷангваре дорем ки ӯ нокаутёр аст ва стили ӯ зарбазанӣ аст ва ин шахс Дастин Порье аст. ӯ зидди шахсе меҷангад ки дар стойка инкишофи сахт ёфтааст, аммо қувваи асосии ӯ гӯштин ва зюдо аст. ӯ метавонад ки рақибро ба замин афтонда нафасгир кунад ва ин шахс Ислам Махачев аст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба бартарӣ дар тарафи Ислам аст. дар ММА ҳамаи кор душвор аст ва мо оиди Дастин Порье гап зада истодаем, ки ҷангвари сатҳи баланд аст ва зарбаҳои вазнин дорад. аммо ба назари ман Ислам чемпион мемонад, гуфтааст Оливейра. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Чарлз Оливейра розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.